این سگ خدمتی بلک نام دارد. بیش از 3 سال می شود که در ریاست اگنتی نظارت مواد نشه‌آور نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در ولایت سوخت برای دریافت مواد مخدر ضمن سنجش ها کمک می رساند. باید گفت که دوام یک سال 2024 با استفاده این سگ خدمتی بیش از 8 کیلو مواد مخدر را در 3 حالت دریافت کردند. در عموم دوام یک سال آخر بلک در زیاده از 12 سنجش ها اشتراک کرده است. автомашина ва дар шаб ки бисёр душвор буд дар ҳаво хунук буд аз ҳамон дар 3 ҳолат гуфтагӣ аслан 8 килограмм дар 3 ҳолат гуфтагӣ барои гумроҳ кардани ҳамин саг бисёр чизо истифода мебаранд ки буд ин хел ҳолатҳоям буд аммо камдар кам дар як ҳолат натавонист. бино ба иттилои Суннатулло Гулов, сардори шӯъбаи кинологии вилояти Суғд, саги хизматии Блек аз оилаи русии Спанелӣ буда беш аз 3 сол инҷониб дар санҷишҳои риёсати агентии назорати маводи нашаовар иштирок мекунад. Ин сагро пас аз омӯзиши махсуси маркази кинологии шаҳри Душанбе ба вилояти Суғд оварданд ва то 5 соли дигар имкон дорад ки дар санҷишҳои риёсат иштирок кунад. ҳоло дар назди шӯъбаи кинологии риёсати агентии назорати маводи нашаовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд 3 саги хизматӣ нигоҳубин карда мешавад. Дутои онҳо аз ҷумҳурии ҳамсояи Ӯзбекистон ва яктоаш аз шаҳри Душанбе оварда шудаанд. таъкид гардид ки бо кӯмаки ин 3 саги хизматӣ зимни санҷишҳо дар соли 2024 11 кило маводи мухаддир дарёфт карда шудааст. гуфта шуд ки ин сагҳо ҳоло ҷавон буда то 5 соли дигар имкони иштирок дар санҷишҳоро доранд. ҳамаино дар маркази омӯзиши кинологии дастгоҳи худи риёсати худи агентӣ дар шаҳри Душанбе пас аз омӯзиши махсус баъд вилоят равон карда шудааст. Чиса кифояст мо аз пешниҳод кардем дар шӯъбаҳои минтақавӣ нист ҳамчун сагҳо ва кинология таъин кардашон пешниҳод кардааст. дар вақте ки иштаҳо шуда мешавад воҳидҳои кори нав шуда мешавад ҳатман дар минтақаҳо сагҳо бо истифодаи сагҳои хизматӣ ҳатман таъин карда мешавад. Фарзона Шамсиева, пресс-сатиҷи шаҳри Хуҷанд.